ваксина бар зидди бемории сил не, балки ваксина барои пешгирии бемории сил дар кӯдакон, пешгирии ҳолатҳои вазнини бемории сил. Кафолат дода намешавад ки ин шахс ё он шахс ба бемории сил дар давоми ҳаёт гирифтор мешавад ё ин ки намешавад. мувофиқи ҳамун муҳлати истифодаи доруе ки аз тарафи духтур таъин карда мешавад, агар пурра риоя гардад, пурра кӯдак кафолат дода мешавад ки шифо меёбад. салом алайкум дӯстон. чӣ тавре ки медонед ҳозир таътили тобистон аст. кӯдакон пас аз хатми имтиҳонҳо ба ҷойҳои истироҳатӣ бисёртар мераванд ва истироҳат мекунанд, яъне ба мисоли обозӣ, лагер ва дигару дигар. аз ин лиҳоз биёед имрӯз дар бораи пешгирӣ ва ҳифзи саломатии кӯдакон суҳбат кунем. ривоят ва ҳақиқат дар бораи бемории сил. бемории сил бемории ирсӣ нест ва сари вақт ташхис ва сари вақт табобат гирифтан бемор метавонад аз ин беморӣ раҳо ёбад. дар рафти подкаст дар экранҳои шумо рамзҳои QR пайдо мешаванд ки онҳоро скан карда аввал аз пурсишномаи анонимӣ гузашта хатари имконпазири гирифторшавӣ ба силро дар худ муайян карда метавонед. рамзи дуюм ба суроғаи марказҳои зидди силиро ки дар онҳо низ ташхис гузаштан мумкин аст ёфта метавонед. инчунин пайвандҳо, силкаҳо ба пурсишномаи анонимӣ ва суроғаи марказҳои зиддисилӣ дар матни зери ин нашр низ гузошта мешаванд. мо суҳбати худро дар атрофи бемории сил дар силсилаи подкастҳо аз сил ҳарфе бигӯ идома хоҳем дод. имрӯз чӣ тавре ки медонед дар тоҷикистон муоина ва табобати бемории сил ройгон мебошад. имрӯз бо шумо ман аҳмад қайёмов ва раҷабзода аслиддин саидбурхон, муовини директор ва ҳамзамон мутахассиси муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил дар бораи бемории сили кӯдакона суҳбат хоҳем кард. аслиддин, салом алайкум, хуш омадед ба барномаи подкасти имрӯзаамон. ташаккури зиёд барои даъват. аслиддин, лутфан мегуфтед чӣ тавр фаҳмидан мумкин аст ки кӯдак бемории сил дорад? нисбати бемории сил ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар кӯдак ё ин ки калонсол нишонаҳои бемории сил фарқияте надорад ва нишонаҳои бемории сил ҳамин ҳастанд ки сулфаи дарозмуддат, яъне ки зиёда аз 2 ҳафта, баландшавии ҳарорати бадан, хусусан бегоҳи рӯзӣ ва инчунин арақкунии шабона ва дар ҳолатҳои дер муроҷиат кардан дарди қафаси сина ва хунтуфкунӣ низ ба назар мерасад. барои муайян кардани бемории сил, яъне аниқтар муайян кардан, аз кадом усулҳои ташхис истифода мебаранд? бисёртар усулҳои муайяне ки дар вақти ташхис ҳам дар калонсолон ва ҳам дар кӯдакон истифода бурда мешавад, ин акси рентгении қафаси сина ва инчунин таҳлили балғам, яъне ки лоби даҳони ҳамон кӯдакон аст ва бинобар сабабе ки кӯдакони хурдсол низ ба бемории сил гирифтор мешаванд ва ҷудо кардани ҳамон балғами кӯдак, яъне ки лоби даҳони кӯдак қиинтар аст ва кӯдаки яксола бошад ва ягон муаммо нест ки гирифтани таҳлил душворӣ ба миён меояд. аз ин лиҳоз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, ташкилотҳо, шарикони рушд, таҷҳизотҳои индуксионӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ворид гаштааст ки бо истифода аз он таҷҳизотҳо мо метавонем ки ҳамон таҳлили балғами кӯдакро гирифта таҳлили ҳамон вай гузаронем. инчунин боз дастоварди хуб дар соҳаи силшиносӣ ин аст ки аз ахлоти бемор, яъне ки наҷосати бемори ҳамон кӯдак таҳлили бемории сил гузаронида мешавад. ин усул нав ворид карда шудааст дар ҷумҳурии тоҷикистон ки бо истифода аз ин усул низ мо метавонем ки дар кӯдакон бемории силро муайян намоем. саволи навбатии ман дар бораи ваксина мебошад. оё зидди бемории сил ваксина вуҷуд дорад? ваксина бар зидди бемории сил не, балки ваксина барои пешгирии бемории сил дар кӯдакон, пешгирии ҳолатҳои вазнини бемории сил, яъне ки ҳамон ваксинаи БЦЖ ки дар серӯзагӣ дар таваллудхонаҳо ба кӯдакон гузаронида мешавад, ин ваксина, яъне ки эм барои эмин нигоҳ доштани кӯдакон, яъне ки дар давоми ҳаёт аз оризаҳои бемории сил ба монанди сили майнаи сар, менингит, менингоэнцефалит, чунин ташхисҳо ҳастанд дар
таърих дар таҷриба вомехӯрад ки ба ин намуд душвориҳо оризаҳои бемории сил кӯдакон гирифтор намешаванд дар ҳолате ки дар давоми ҳаёт агар бемории сил шаванд ҳам намуди сабуки бемории сил яъне ки ҳарчи тезтар шифо меёбад бе ориза. хеле ки қайд кардед, яъне 3 рӯз пас аз таваллуд кӯдакон ваксинаи сил мегиранд. Лекин новобаста аз он ҳолатҳо аст ки баъзе кӯдакон баъд аз гирифтани ваксина ба ин касалӣ дучор мешаванд, яъне ба бемории сил дучор мешаванд. чаро? чихеле ки қайд кардам, ин ваксина барои пешгирии оризаҳои бемории сил гузаронида мешавад, яъне ки на барои пешгирии бемории сил. ногуфта намонад ки аз 4 ҳиссаи аҳолии рӯи дунё сироят ёфтааст. кафолат дода намешавад ки ин шахс ё он шахс ба бемории сил дар давоми ҳаёт гирифтор мешавад ё ин ки намешавад. омилҳо лозим ҳастанд ки ҳамун нафарони сироят ёфта ба бемории сил гирифтор шаванд, хо кӯдак бошад, хо калонсол бошад. омилҳо ҳамин аст ки масъунияти бадан бо ин ё он сабаб паст мегардад ва ҳамун шахси сироят ёфта ба бемории сил гирифтор мешавад. ва ин эми БЦЖ барои ҳамин гузаронида мешавад ба кӯдакон дар серӯзагӣ дар таваллудхона ки дар давоми ҳаёт агар ки кӯдак ба бемории сил гирифтор шавад ба оризаҳо гирифтор намешавад, яъне ки барои пешгирии оризаҳои бемории сил. акнун дар бораи табобат суҳбат кунем. оё табобати бемории сил дар кӯдакон аз табобати ҳамин беморӣ дар калонсолон дигар хел мегузарад, яъне фарқият дорад дар табобат? фарқияти табобати беморони сили кӯдакон аз калонсолон танҳо дар ҳамин аст ки доруҳои сил як ҳастанд. аз доруҳои зидди сили калонсолон фарқият надоранд. танҳо фарқият дар ҳамин аст ки ҳамун вояи доруҳои зидди сили кӯдакона аз калонсолон мувофиқи вазни нафар хо калонсол хо кӯдак бошад, ҳамун доруҳои зидди силӣ аз рӯи вазн таъин карда мешавад. инчунин дар кӯдакон боз кӯдакони хурдсол ҳастанд ки ҳамун таблеткаҳо ҳабҳоро фурӯ бурда наметавонанд, ба таври обакӣ омода карда шудааст ки ба кӯдакон пешкаш карда мешавад. лекин дар номгӯи доруҳо ё ин ки миқдори доруҳо фарқият аз калонсолон надорад. акнун дар бораи натиҷаи бомуваффақияти табобат суҳбат кунем. аниқтар чӣ бояд кард ки табобати бемории сил дар кӯдакон ба пуррагӣ ва бо муваффақият анҷом диҳад? барои ба даст овардани фисад яъне ки фоизи баланди самаранокии табобат зарурият ҳамин аст ки ҳамун кӯдак табобати назоратшаванда қабул кунад, яъне ки аниқтараш дар назди духтур ҳамун волидайн бошад, умуман шахси мутасадди нисбати ҳамун кӯдак кадом нафаре ки ҳаст бояд ки дуруст қабул кунад ки муддати муайяни табобат дар назди духтури минтақавӣ ё ин ки духтури оилавӣ ҳамун муҳлате ки аз тарафи духтур муайян мегардад риоя кардани ҳамун муҳлати табобат ё ин ки ба кӯдак мувофиқи вазн дар як рӯз 3 таблетка ё ин ки 3 ҳаб муайян гардидааст, ҳамунро риоя кунад ки аз он кам накунад, мувофиқи ҳамун муҳлати истифодаи доруе ки аз тарафи духтур таъин карда мешавад агар пурра риоя гардад, пурра кӯдак кафолат дода мешавад ки шифо меёбад. хеле ки дар боло қайд кардем, бемории сил дар ҳолате ки сари вақт дарёфт гардад ва ба табобат фаро гирифта шавад, ба ҳамун нафар кафолат дода мешавад ки бемор ба пуррагӣ шифо меёбад. инчунин дар баробари истеъмоли доруҳои зидди силӣ истеъмоли ғизои солим, яъне ки ғизои пурқувват истеъмол кардан лозим аст ки ба ҳамун бадани ҳамун бемор кӯдак бошад хо калонсол бошад, дар баробари истеъмол кардани доруҳои зидди силӣ боз як ваи иловагӣ мешавад ғизои солим. акнун дар бораи кӯдаке ки хонандаи мактаб аст ва дучори касалии бемории сил мебошад суҳбат кунем. ҳангоми гирифтани табобат оё ҳамон кӯдак метавонад барои давом додани таълими худ аз муассисаҳои таълимӣ дидан кунад, яъне рафта таълимашро дар мактаб идома диҳад? ногуфта намонад ки бемории сил бемории ирсӣ нест, бемории сироятӣ аст ва мо ҳама вақт қайд мекунем ки бемории сил танҳо бо аз шахси бемор ба шахси солим ба таври қатрагӣ ҳавогӣ мегзарад, яъне ки бемории сироятӣ аст ва
беморони мо ҳастанд ки микроб хориҷкунанда ҳастанд бемороне ки микроб хориҷ намекунанд. лекин хуб мешавад ки дар давоми ҳаёт, дар давоми табобат бемории сил вақте ки муайян мегардад, як вақти муайян ҳадди ақал давраи фаъоли табобат, яъне ки интенсивная фаза мегӯянд бо забони духтурӣ, ҳамун давраи фаъоли табобат дар шароити дармонгоҳӣ ё ин ки дар назди ҳамун бунгоҳи тибби духтури оилавӣ табобати худро ё ин ки дар шароити беморхонагӣ муддати 2 моҳ қабул кунад, баъд аз 2 моҳ яъне ки пурра иҷозат дода мешавад ки ҳамун нафар таҳсили худро идома диҳад, яъне ки ба атрофиён бехатар мегардад ва бо дили пур кафолат дода мешавад ки метавонад ки таҳсили худро идома диҳад. раҳмат. барои кӯдаконе ки бемории сил доранд, барои пешгирии бемории сил дар кӯдакон ва барои табобати бемории сил дар кӯдакон аз тарафи давлат чӣ кӯмакҳо, кадом намуди имтиёзҳо ҳозир вуҷуд доранд, яъне ҳозир ҳастанд ки кӯдакон ё волидайни онҳо барои табобати фарзандонашон аз бемории сил метавонанд истифода баранд? умуман дастгириҳо аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд ҳастанд. ба монанди чӣ хеле қайд кардем, аз оғози таваллуди ҳамон кӯдак аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ҷумҳурии Тоҷикистон خریداری эми БЦЖ ки дар серӯзагӣ чӣ хеле гуфтем дар таваллудхонаҳо гузаронида мешавад, харидорӣ карда мешавад ва ба кӯдакон ба таври ройгон гузаронида мешавад. инчунин барои пешгирии бемории сил, яъне ки дар оила ҳаст модар ё ин ки падар бародар бемории сил дорад, барое ки дар оянда ҳамун фарзандони ҳамун оила ё ин ки кӯдакон наберагон ба бемории сил гирифтор нашаванд, доруҳои пешгирикунанда барои ҳамун кӯдакон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ карда шудааст ва дастрас карда мешавад ба таври ройгон. инчунин дар ҳолате ки риоя накарданд ё ин ки истеъмол накарданд доруҳои пешгирикунанда ва дар давоми ҳаёт ҳамун фарзанди ҳамун нафар ё ин ки кӯдак ба бемории сил гирифтор шуд, доруҳои зидди силӣ барои табобати пурраи ҳамун кӯдакони бемории сил инчунин аз тарафи ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ карда мешавад ва ба ҳамун кӯдакон ё ин ки ба ҳамун оила ба таври ройгон дастрас мегардад. фаҳмо Аслиддин, ташаккури зиёд ба шумо. дӯстони азиз, имрӯз чӣ тавре ки медонед дар меҳмонии мо Раҷабзода Аслиддин Саидбурҳон буданд ки муовини директор ва ҳамзамон мутахассиси муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сил мебошанд. ташаккури зиёд ва хушомадед. силсила подкастҳоро Yorti J дар якҷоягӣ бо филиали Family Health International FHI 360 дар Тоҷикистон омода кардааст. силсилаи подкастҳои мазкури лоиҳаи оиди бартараф намудани бемории сил дар Тоҷикистон бо кӯмаки мардуми Амрико эҷод шудааст ки он аз тариқи агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ расонида мешавад. мазмун ва мундариҷаи ин муҳтаво маҳсули ширкати Аломат буда метавонад бо нуқтаи назари USAID ва ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мувофиқат накунад.